ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. дар студия Нургул Шарифзода. барои таъминоти аҳолӣ бо барқ дар баробари бунёду навсозии иншооти энергетикӣ ҳамчунин истифода аз таҷҳизоти каммасраф ва баланд бардоштани маърифати сарфакории аҳолӣ низ муҳим мебошад. гузаштан ба низоми билингӣ пардохти ҳаққи истифодаи барқ дар самти сарфакорона истифода кардани барқ ва коҳиши талафоти он мусоидат мекунад. дар самти коҳиш додани талафоти нерӯи барқ лоиҳаи низоми автоматикунидашудаи назорат ва ба ҳисобгирии нерӯи барқ дар шаҳри Душанбе татбиқ карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. мушкиле ки имрӯз дар соҳаи энергетикаи мамлакат вуҷуд дорад, ин ғайриқонунӣ истифода бурдани нерӯи барқ ва саривақт насупоридани ҳаққи истифодабарии он мебошад. барои ҳалли мушкилоти мавҷуда, ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон тадбирҳои мушаххас андешида, лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи барқ, яъне низоми билингиро ба роҳ монд ки натиҷаовар арзёбӣ карда мешавад. шурӯъ аз соли 2014 дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, аз ҷумла дар шаҳрҳои Душанбе, Бохтар, Хуҷанд, Кулоб ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низоми билингӣ, яъне низоми худидора ва ҳисоби нерӯи барқ ҷорӣ карда шуд ки ба пешрафти соҳа мусоидат намудааст. дар доираи лоиҳа ҳисобкунакҳои барқии муштариён ҳамааш аз ҳисобкунакҳои кӯҳна гӯем ба ҳисобкунакҳои нав иваз мешаванд, ба низоми билингӣ пайваст карда мешаванд. яъне ки баъд аз насби ҳисобкунаки барқӣ омилҳои гӯем одамӣ мобайни ҳисобкунаки барқӣ ва низоми билингӣ гӯем аз мобайн баромада меравад. пеш аз ҳама бояд қайд намуд ки ҳисобкунакҳои барқии лоиҳавӣ ки насб шуда истоданд, ино пешпардохт намебошанд. ино яъне ки муштарӣ як моҳ барқро истифода мебарад ва дар моҳи дигар, дар моҳи нав гӯем, то 15 муштарӣ бояд пардохт намояд. ба андешаи мутахассисон баъди гузаштан ба низоми билингӣ ки феълан қисме аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат тариқи ин низом фаъолият мекунанд, натиҷаи дилхоҳро ба бор овардааст. яъне дар самти саривақт пардохт намудани ҳаққи истифодабарии нерӯи барқ ва пешгирӣ аз ғайриқонунӣ истифода бурдани он дигаргуниҳои куллӣ ба миён омад. айни ҳол дар 64 шабакаи барқии минтақавӣ, шаҳрӣ ва ноҳия ва зертобеи ширкати саҳумии холдингии барқи тоҷик аз тарафи ширкатҳои ватанӣ низоми билингии муосир тарҳрезӣ шудааст. кори системаи билингии Финкленд дар 21 шабакаи барқӣ ва Таҷбилинг дар 41 шабакаи барқӣ пурра тарҳрезӣ гардида, ҳамаи гурӯҳҳои истифодабарандагон ба барномаи мазкур ворид карда шудааст. имрӯзҳо дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе татбиқшавии лоиҳаи автоматикунашудаи низоми системаи ба ҳисобгирии нерӯи барқ ва системаи ҳисоб, яъне низоми билингӣ ба роҳ монда шудааст ва дар доираи ин лоиҳа аллакай ширкати Авеста Груп ва ширкати ТГМ дар худи ҳамун ноҳияи Сино дар марҳилаи аввал зиёда аз 34 000 ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалиро насб кардаанд. бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе амалишавии татбиқи ҳамон лоиҳаи низоми билингӣ ба роҳ монда шудааст ва аллакай марҳилаи аввали он дар ноҳияи Сино мавриди амал қарор гирифтааст. ва дар ин радиф дар ҳамин марҳила аз соли 2021 сар карда манам то ҳамин имрӯз зиёда аз 34 000 ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалии намуди муосир аллакай насб карда шуд. баъди ба пуррагӣ ба анҷом расидани корҳо дар доираи лоиҳаи мазкур, ҳисоби талафоти нерӯи барқ дар хатҳои барқӣ ва тартиб додани тавозуни нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳо, зеристгоҳҳо дар реҷаи вақти реалӣ шаффоф ба роҳ монда мешавад. ҳисобкунакҳои барқии пешина гӯем суратҳисоби кӯҳна доранд. яъне ки ва ё дар низоми билингӣ гӯем кӯҳна пайвастанд ва рақами онҳо аз рақамҳои суратҳисобе ки дар доираи лоиҳа ҳисобкунакҳои барқии интеллектуали билингӣ насб карда мешаванд дигаранд. пештар муштариён пеш аз насби ҳисобкунаки барқии билингии нав, яъне ки дар давраи истифодабарии ҳисобкунакҳои барқии кӯҳна, ҳар як муштарӣ расиди гӯем ба ҳамин шакл аз ҷониби филиали шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе қабул карда дастрас намуда қабул менамуданд ва дар ҳамин гӯем суратҳисоби 01-10-529 маблағи қарзи худро пардохт мекарданд. баъд аз оне ки ҳисобкунаки барқии билингӣ насб мешаванд ба ин муштариён,
суратҳисоби онҳо иваз мешавад. дар заминаи бартараф гардидани мушкилоти соҳа рушди иқтисоди миллӣ таъмин ва сатҳи некуаҳволии мардум баланд бардошта мешавад. баъди ба пуррагӣ ба анҷом расидани корҳо дар доираи лоиҳаи мазкур ҳисоби талафоти нерӯи барқ дар хатҳои барқӣ ва тартиб додани тавозуни нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳо зеристгоҳҳо дар реҷаи вақти реалӣ шаффоф ба роҳ монда мешавад. оишаи саттор, ҳафизуллои саъдулло, ахбор. рушди соҳаи саноат яке аз омилҳои пешбарандаи иқтисоди давлат буда омили пешрафти дигар соҳаҳо ба ҳисоб меравад. бинобар аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва таъсиси ҷойҳои кории нав солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шуд. зулфия раҳимзода гузориш медиҳад. истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар тоҷикистон асосан ба се рукн истихроҷи маъдан, нерӯи барқ ва саноати сабуку хӯрокворӣ асос ёфтааст. дар соҳаи саноати мамлакат стратегия ва барномаҳои гуногун аз ҷумла стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030, барномаи саноатикунонии бо суръати ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 амалӣ гардида истодаанд, ки мақсади асосии онҳо навсозии корхонаҳои пешину, бунёди корхонаҳои нав, татбиқи технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои корӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ мебошад. саноаткунонӣ бо суръат устувории иқтисодиётро ба даст овард, вобастагии иқтисодиётро кам намуд, амалишавии сиёсати воридот-ивазкунандаву ба содирот нигарондашуда ҷомаи амал пӯшад ва дар сатҳи баланди яъне рақобатпазирӣ қарор додани иқтисодиёти мамлакат заминаҳои амиқ мегузорад. бо дар назардошти он ки саноатикунонӣ бо дигар ҳадафи стратегии мамлакат истиқлолияти энергетикӣ пайвастагии зич дорад, дар кишвар соли 2011 системаи ягонаи энергетикӣ ба вуҷуд оварда шуд. таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ, инҳо ҳадафҳое ҳастанд ки замина гузоштанд барои рушди иқтисодиёти кишвари мо. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки дар давоми 5 соли эълон гардидани солҳои рушди саноат дар кишвари мо, соҳаи саноати мо бо суръат рушд мекунад. нишондиҳандаҳои баланди макроиқтисодӣ аз лиҳози истеҳсолоти маҳсулотҳои саноатӣ ва таъсис гардидани ҷойҳои кории нав дар кишвари мо албатта ба ояндаи дурахшон моро бурда мерасонад. заминаи асосии саноаткунонии бо суръат ниёзи аввалин дараҷа дорад ба нерӯи барқ. самти саноат муҳаррики асосияш ин самти энергетика аст, чунки бе энергетика фаъолияти кории корхона анҷоми худро ёфта наметавонад. аз ин лиҳоз саноаткунонии бо суръатро мо ҳадафи худ қарор дода не бо суръати баланд рушд намоем. пешрафти соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла бахшҳои истеҳсолӣ назаррас арзёбӣ гардида сатҳи камбизоатӣ аз 83% соли 1999 ба 26.3% дар соли 2019 коҳиш дода шуд. дар соли 2000 агар маҷмӯи маҳсулоти мамлакат ба 1.8 миллиард сомонӣ баробар бошад, пас ҳамин нишондиҳанда дар соли 2021 ба 95 миллиард сомонӣ баробар гардид ва марҳила ба марҳила рушди иқтисодиёти кишвари мо ба назар мерасад. ин ҳадафҳое ки имрӯз ҳукумати мамлакат пайгирӣ дорад, моро ба як қуллаҳои баланди рушди босуръати иқтисодиёти кишвар бурда мерасонад. дар назар аст ки то соли 2026 дар кишвар зиёда аз 870 корхонаи саноатӣ таъсис дода шуда, зиёда аз 500 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта, даромади пулии аҳолӣ беш аз 2 баробар зиёд мегардад. зулфия раҳимзода, озари фатҳулло, фирӯзи мусо, ахбор. соли 2021 дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман беш аз 300 нафар ғолибони даври вилоятӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ба ҷойҳои ифтихорӣ комёб гардиданд. акнун дар соли 2022 барои иштироки фаъолона дар ин озмунҳо хонандагони муассисаҳои таълимӣ, аҳли ҳунар ва кормандони самту соҳаҳои гуногун бештар омодагӣ мегиранд. аз вилояти Хатлон Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир гузориш медиҳанд.
соли 2021 дар ҳар се озмунҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ ки ҳадафи асосии онҳо рушди тафаккури техникӣ, тараннуми китобу китобхонӣ, равнақи ҷаҳонбинӣ илмӣ ва дарёфти кашфи истеъдодҳои нодир арзёбӣ мешавад, садҳо нафар намояндагони вилояти Хатлон иборат аз теъдоди муҳассилин, донишҷӯён, омӯзгорон, кормандони самту соҳаҳои гуногун ва аҳли ҳунари вилояти Хатлон ширкат варзида дастовардҳои назарраси ифтихориро соҳиб гардиданд. аз ҷумла дар озмуни илм, фуруғи маърифат беш аз 100 нафар ғолибони даври вилоятӣ дар даври ниҳоии сабқати фанҳои дақиқ, донистани техникаву технология, ихтироъкорӣ ва навоварӣ, сайқали завқи хонандагон дар фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ҳамин соҳа ширкат варзида 6 нафари онҳо ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ гардиданд. дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст 121 нафар довталабон аз ҷумлаи ғолибони даври вилоятӣ иштирок намуда сазовори 10 ҷойи ифтихорӣ шуданд. нишондоди аҳли ҳунари вилояти Хатлон аз ҷумла дӯстдорони олами мусиқӣ ва савту наво ҳунарнамоӣ карда бо нишон додани маҳорати касбӣ, ҳунари иҷрокунандагӣ, эҷоди асарҳои нави мусиқӣ ва пешниҳоди оҳангу навоҳои гуногун муваффақиятҳои беназирро комёб шуданд. яке аз масъалаҳои асосии диққати хонандагонро имрӯз ҷалб кардан ҳамин фуруғи субҳи доноии китоб аст ки дар умуман сатҳи ноҳия 210 нафар иштирок карданд. аз инҳо 5-6 нафар роҳ ба озмуни вилоятӣ роҳсипор шуданд. озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат ин беҳтарин озмуне мебошад ки гӯё мақсади асосиш аз хоб бедор кардани хонандагону омӯзгорон мебошад ки то сатҳи чӣ қадар китоби бадаӣ хондан, нутқборо шуданд ва инчунин сатҳи дониши хонандаро мукаммал гардондан мебошад. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классикии форсу тоҷик иштирок варзида сазовори ҷои дуюм гардидам. ман хеле хушбахту хушҳолам ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, фарзона фарзанди миллати тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чунин озмунҳои дар сатҳи ҷумҳуриявӣ буда иштирок варзида дониши хешро сайқал медиҳем. воқеан ҳам ҳар се озмуни ҷумҳуриявӣ бевосита бо амри президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида ҳадаф аз он тараннуми ҳарчи бештари мутолиаи асарҳо, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, кашфи олимони ҷавон ва ихтироъкорон арзёбӣ мешавад. дар соли 2022 низ аҳли маорифи вилояти Хатлон ва дигар кормандони самту соҳаҳои гуногун ҳадаф доранд ки дар сабқати имсола бо омодагии ҷиддӣ ширкат варзида шарафи ноҳияҳои худ ва вилояти Хатлонро дар сатҳи ҷумҳурӣ баланд бардоранд. дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи се намуди озмунҳо, яъне илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар миқёси ҳам ноҳия, ҳам вилоят ва ҳам ҷумҳурӣ баргузор гардид ки бевосита аз ноҳияи шаҳртуз низ дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст. зиёда аз 68 нафар хонандагону дӯстдорони китоб ва худи ҳунармандони қасри фарҳанг ки аз ҳисоби шӯъбаи маориф ва ҳам аз ҳисоби корхонаҳои худашон баромад карданд. мо хушбахтона гуфта метавонем ки аз ҳисоби корманди соҳаи фарҳанг як нафар ҷои дуюм дар миқёси ҷумҳурӣ ишғол намуд. ман бениҳоят аз иқдоми пешгирифтаи президенти муҳтарам, асосгузори сулҳу ваҳдат миннатдор ҳастам ки чунин озмунҳоро барои кулли шаҳрвандон ташкил намуданд. чунки ба фикри ман ҳадафи асосӣ, яке аз ҳадафҳои асосии президенти муҳтарам ин аст ки кулли мардум китобхон шаванд, чашмонашон кушода шаванд, хубро аз бад фарқ кунанд ва ба имрӯз озодии имрӯз фазои озодии ҳозира тинҷиву амонӣ ба қадри ин рӯзҳо бирасанд. дар вилояти Хатлон ҷиҳати омода кардани ширкаткунандагон дар чунин сабқатҳои сатҳи баланд
нақшачорабиниҳо таҳризӣ шуда эътимод доранд ки теъдоди иштирокчиён ва ғолибони даври ҷумҳуриявиро дар қиёс бо соли гузашта ба маротиб афзун намоянд. абдурозиқи азиз, Убайдуллои Қодир, вилояти Хатлон, ахбор. идомаи ахбор. Дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд дар самти пояндагии оила ва пешгирӣ аз пошхӯрии он аз ҷониби масъулини бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва идораи суди ноҳия тадбирҳои тарғиботию ташвиқотӣ анҷом дода мешавад. гузориши Мазбут Бобозода аз ноҳияи Зафаробод. аз солҳои ба дастовардании истиқлолияти давлатӣ таҳкими заминаҳои ташаккули оила ва дастгирии оилаҳо бо дар назардошти арзишҳои фарҳанги миллӣ яке аз самтҳои афзалиятнок сиёсати давлатӣ эътироф шуда аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар дар ин самт корҳои муайяне анҷом дода шуданд. дар баробари ин сурат гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ тақозо менамояд ки арзишҳои асосии фарҳанги оиладории миллӣ ҳифз карда шаванд. бо истифода аз ин гуфтаҳо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва бахши сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Зафаробод дар ҳамбастагӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, прокуратура ва суд, бахшҳои ҷавонон, кор бо занону оила ва ниҳодҳои дигар кӯшиши мунтазам бар он равона карданд ки оилаҳо бесабабу беҳуда пош нахӯранд. бо вуҷуди ташкили чорабиниҳои фаҳмондагию тарғиботӣ соли сифаришдаи 2021 90 адад ақди никоҳи оилаҳо бинобар якдигар нофаҳмӣ бекор карда шудааст. аз ҳамин лиҳоз кормандони бахши мазкур вазифаи ҷонии хешро дар суҳбату вохӯриҳо бо сокинони синни соли гуногуни кумитаҳои маҳаллаву деҳаҳои 5 ҷамоат шаҳраку деҳоти ноҳия медонанд. тавре масъулини бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Зафаробод иброз медонанд. омили асосии пошхӯрии оилаҳо таваҷҷӯҳи кам зоҳир намудани волидайн ба таълиму тарбияи ҷавонписарону духтарон то давраи ба балоғат расидан ва кам мавриди амал қарор додани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва масъулияти фарзандон дар нигоҳубини минбаъдаи волидайн маҳсуб меёбад. давоми соли 2021 аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Зафаробод 3237 адад сабти аснод ба қайди давлатӣ гирифта шуд. аз ин таваллуд 1820 адад, никоҳ 812 адад ва бекоркунии оилаҳо 90 ададро ташкил медиҳад. аз 90 адад бекоркунии ақди никоҳе ки аз ҷониби бахш ба қайди давлатӣ гирифта шудааст, 68 адади онро қарори судҳои солҳои пешин ташкил медиҳад. яке аз сабабҳои пошхӯрии оилаҳо ин тайёр набудани ҷавонон ба оиладорӣ, яъне рӯзғордорӣ, дахолати шахси сеюм мебошад. барои эмин доштани пошхӯрии оилаҳо мо кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, бахши кор бо занон ва оила, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, прокуратура, суд дар 5 ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои ташвиқотии тарғиботӣ бурда истодаем. ҷиҳати пешгирии пошхӯрии нобаҳангоми оилаҳо бо иқдом масъулини кормандони идораи суди ноҳия низ фаъолияти пурсамар роҳандозӣ карда мешавад. аммо ба ин нигоҳ накарда соли 2021 ба суди ноҳия 178 ариза оиди бекор кардани ақди никоҳ ворид гардидааст. минбаъд низ масъулини сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Зафаробод ва кормандони идораи суди ноҳия кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки пошхӯрии беасоси оилаҳоро пешгирӣ намуда нисбати ҷойгоҳи муқаддас будани оила саҳмгузор бошанд. Мазбут Бобозода аз ноҳияи Зафаробод барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.